асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон алоқаманд ба нақши туризм дар ғанӣ сохтани буҷаи кишвар дахл намуда чунин таъкид доштанд: рушди сайёҳӣ самти афзалиятноки сиёсати давлати мо ба ҳисоб рафта, ҷиҳати боз ҳам тараққӣ додани он аз ҷониби ҳукумати мамлакат вобаста ба пардохти андоз ва боҷҳои гумрукӣ як қатор имтиёзҳо пешбинӣ гардиданд. бо назардошти ин таъкиди роҳбари давлат дар шаҳру деҳоти Панчакент низ ба рушди соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи зиёд дода мешавад. бояд тазаккур дод ки роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент низ тадбирҳоро бо назардошти минтақаи сайёҳӣ будани водии Зарафшон амалӣ месозад. аз ҷумла бо қарори раиси шаҳри Панчакент аз 28 майи соли 2018 таҳти рақами 304 бахши рушди сайёҳӣ ташкил карда шуд ва он фаъолияти худро дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сайёҳии дохилӣ, барномаи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2020 ва таъмини иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 6 марти соли 2019 ба роҳ мондааст. дар баробари таъсиси бахш дар шаҳру деҳоти Панчакент 11 ширкат фаъолият мекард. баъд аз эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ширкатҳои сайёҳӣ имрӯз то 23 адад расонда шудааст, ки ин яке аз беҳтарин нишондодҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. мавҷуд будани табиати нотакрор, дарёву чашмаҳои мусаффо, ёдгориҳои беназири таърихӣ, шаҳри бостонии саразм, Панчакенти қадим, оромгоҳи устод Рӯдакӣ ва манзараҳои нотакрори табиӣ аз қабили кӯҳҳои фон, мавзеъҳои истироҳатию сайёҳии кӯли Калон, Ҳафткӯл ва дигар хатсарҳои мухталифи сайёҳӣ Панчакентро ба маркази таваҷҷӯҳи сайёҳони чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ табдил додааст. дар шаҳру деҳоти Панчакент 355 ёдгориҳои таърихӣ мавҷуд мебошад ва бештари таваҷҷӯҳи сайёҳон дар шаҳру деҳоти Панчакент ин дар кӯҳӣ мебошад. кӯли Калон, Ҳафткӯл, кӯли Хурдак, ҳаминҳо ба бештар таваҷҷӯҳ доранд, барои он ки табиати нотакрор мебошад онҷа. бо мақсади боз ҳам бештар рушд кардани соҳаи сайёҳӣ, ташкилоти ҷамъиятии шӯрои Зарафшон оид ба туризм 4 маркази иттилоотии сайёҳӣ, 10 меҳмонхона, 22 хонаҳои меҳмонқабулкунӣ фаъолият доранд. ташкилоти ҷамъиятии шӯрои Зарафшон оид ба туризм ташкилоти ҷамъиятӣ мебошад, ки мақсад ва мароми он дастгирии рушди сайёҳӣ дар водии Зарафшон мебошад. имрӯзҳо мо бо ҳамроҳии аъзоёнамон оиди рушди сайёҳӣ фаъолият мебарем ба воситаи барпо намудани лоиҳаҳои хурд ки равона карда шудааст ба рушди сайёҳӣ. хеле лоиҳаҳоро мо иҷро намудем. эълон шудани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ як таконе гардид. бобати зиёд шудани таваҷҷӯҳи сайёҳон ба шаҳри Панчакент ва табиати беҳиштосои он. бояд иқрор шуд ки бемории сироятии коронавирус чун дигар минтақаҳои олам ба шаҳри Панчакент низ бетаъсир намонд ва табиист ки миқдори сайёҳони чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ коҳиш ёфт. бо зиёд шудани шумораи сайёҳон, фаъолияти меҳмонхонаҳои шаҳри Панчакент пурра ба роҳ монда шуда буд ки ҳамарӯза аз хизматрасониҳои он меҳмонони дохиливу хориҷие ки бо мақсади боздид аз маконҳои таърихиву фарҳангӣ ва мавзеъҳои дидани шаҳри бостониямон меомаданд, истифода мебурданд. аммо бо сабаби паҳн шудани бемории COVID-19 дар тамоми ҷаҳон, аз ҷумла дар қаламрави ҷумҳуриямон низ шумораи сайёҳон то 70-80% коҳиш ёфта, то ҷое ба фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ ва дигар инфрасохторе ки бо хизматрасонии сайёҳӣ машғуланд таъсири манфӣ расонид. хушбахтона баъд аз тақрибан 6 моҳи охир ба қайд нагирифтани бемории сироятии коронавирус дар қаламрави кишварамон, аз ҷумла шаҳри Панчакент, дигар бора фаъолияти меҳмонхонаҳо ва дигар зерсохторҳои соҳаи сайёҳӣ ба таври назаррас ба роҳ монда шуда, имконияту шароити мусоид ба сайёҳон пешниҳод карда мешавад. санаи 6 октябри соли 2020 ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Панчакент шиносномаи сайёҳии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он ҷо Ширин Амонзода, собиқ раиси кумитаи рушди сайёҳӣ, қайд намуданд, ки Панчакент имтиёз дорад, ки то 200 000 нафар дар як сол сайёҳ қабул намояд.
бояд қайд намоем ки Панчакент ҳамчун шиносномаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон шудагӣ буд ва дарвозаи рӯи абрешим ба Тоҷикистон ин шаҳри Панчакент мебошад. гарчанде соли 2020 фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ бинобар бемории сироятии COVID-19 то ҷое маҳдуд шуда бошад ҳам, вале онҳо дар ин давра маъракаҳои гуногуни тарғиботиву ташвиқотиро ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани рушди сайёҳӣ гузаронинданд. таҷриба собит намудааст ки фаъолият доштани пойгоҳҳои кӯҳнавардию сайёҳӣ метавонанд дар рушди ин соҳа мусоидат намоянд. аз ҷумла дар пойгоҳи кӯҳнавардии Артуҷ барои 150 нафар ва Мархозор барои 40 нафар ҷойи хоб, майдончаҳои варзишӣ, толор ва хаймаҳои мавсимӣ ташкил карда шудааст. ҳангоми суҳбат бо роҳбари ширкати сайёҳии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Амри Тревел Амриддин Холбоев маълум гардид ки имрӯз сайёҳони хориҷӣ бештар таваҷҷӯҳ ба сайёҳати кӯҳӣ доранд. ҳангоми таҳлил маълум шуд ки ба Панчакент сайёҳони хориҷӣ бештар аз Аврупо сафар мекунанд. бо мақсади бештар намудани таваҷҷӯҳи сайёҳон ба минтақаҳои сайёҳии Панчакент иқдоми хеле шоиста, таҷлили зодирӯзи сайёҳони чӣ хориҷӣ ва чӣ дохилӣ роҳандозӣ гардидааст. ду франсуз дугонаҳо омаданд. якчаш ден рождения сентябр буд. ман дара пеш аз вай омадан чиз сайёр кардам. падарка ин чизам ташкил мекунем. куртаборӣ, ремолча ҳамеша ман падарка кардам, на фақат худаш. бисёр хурсанд шуд. ду дугонаҳо беш ҷахелфона додам, бисёр хурсанд шудам. вазъи имрӯзаи сайёҳӣ дар ҷаҳон нишон медиҳад ки фарҳанги баланди хизматрасонӣ, муомилаи хуш, донистани забон, муаррифӣ карда тавонистани урфу одатҳои миллӣ метавонанд омили хеле муҳим бошанд дар ҷалб намудани миқдори ҳарчи бештари сайёҳони ҳамхориҷӣ ва ҳамдохилӣ. бахши рушди сайёҳӣ минбаъд низ фаъолияти худро ҷиҳати дар сатҳи баланд иҷро намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати рушди сайёҳӣ ба роҳ монда, кӯшиш менамояд ки фаъолияти худро пурзӯр намояд.